дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президент дар Порис бо фарзанди оғохони 4 вохӯрданду таманиёти Аълоҳазратро шуниданд. нархи маводи сӯхт дар Тоҷикистон гарон мешавад. сафорати Русия дар Кобул, Карзай ва Абдуллоҳ миёни даъватшудаҳои нишасти Москав нестанд. ихроҷу ҷаримаи муҳоҷирон дар вилояти Омск. полиси Русия дар вилояти Москав беш аз 100 муҳоҷирро боздошт кард. ҷисман заиф шудааст. табиб вазъи Саакашвилиро дар рӯзи 17 гуруснанишинӣ шарҳ дод. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фарзанди имоми Исмоилёни ҷаҳон Шоҳкарим Алҳусейни Оғохони 4 вохӯрданд. котиботи ЭКДН аз ин вохӯрӣ чанд акс мунташир намуда навиштааст, ки вохӯрии Шоҳзода Раҳим ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як чорабиние иттифоқ афтод, ки ба 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии Тоҷикистон бахшида шуда буд. гуфта мешавад, зимни вохӯрӣ Шоҳзода Раҳим ба президенти мамлакат таманиёти самимии Волоҳазрат Оғохони 4-ро расонидааст. Шоҳзода Раҳим изҳор доштааст, ки Аълоҳазрат дуогӯи ҳамешагии шукуфои Тоҷикистон аст. зикр гардид, ки ҷонибҳо оиди ҳамкориҳо ва дастовардҳои шабакаҳои Оғохон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози назар намуданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон эҳтимол нархи бензин дар охири моҳи октябр ва аввали моҳи ноябр боло равад. дар ин бора намояндаи ширкати «Газпромнефти Тоҷикистон» ба агентии Ховар иттилоъ додааст. ба гуфтаи ӯ, ин ба далели болоравии нархи сӯзишворӣ дар кишварҳои содиркунанда аз ҷумла Русия, Қазоқистон, Ӯзбекистон ва чанд давлати дигар сурат хоҳад гирифт. арзиши 1 литри бензини АИ-95 метавонад ба 11 сомонию 10 дирам, АИ-92 10 сомонию 90 дирам ва сӯзишвори дизели 10 сомонию 50 дирам расад, гуфт намояндаи ширкати «Газпромнефт». бӯҳрони энержӣ дар Аврупо ба интиқоли бензин дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории Тоҷикистон таъсир нарасонд. ба гуфтаи як манбаъ, дар хадамоти зиддинҳисории Тоҷикистон дар истгоҳҳо камбуди сӯзишворӣ вуҷуд надорад. дар баробари ин, коҳиши нархи чаканаи гази моеъ ва болоравии нархи чаканаи бензин ба сӯзишвории дизелӣ мушоҳида мешавад. сафорати Русия дар Кобул шоми якшанбе хабарҳо дар бораи ширкати эҳтимолии президенти пешини Афғонистон Ҳомид Карзай ва собиқ раиси шӯрои олии оштии Афғонистон Абдулло Абдулло дар нишасти Москав оид ба ҳалли мушкилоти Афғонистонро рад кард. гузориш медиҳад Спутник Афғонистон. маълумот дар бораи иштироки Ҳомид Карзай ва Абдулло Абдулло дар нишасти Москав дуруст нест. ҳар ду дар рӯйхати меҳмонон нестанд, навиштааст сафорат дар саҳифаи твиттераш. ҳайати Толибонро ноиби раиси ҳукумати Толибон Абдусалом Ҳанафӣ роҳбарӣ хоҳад кард. маврид ба зикр аст, ки мулоқоти Москав дар мавзӯи Афғонистон санаи 20 октябр дар назар аст. Замир Кобулов, фиристодаи вижаи президенти Федератсияи Русия дар умури Афғонистон гуфт, Москав нияти пешниҳоди эродҳояш ба Толибон ва баррасии роҳҳои ҳалли онро дорад. дипломат таъкид намуд, ки Москав аз ин мулоқот натиҷаҳои куллиеро интизор надорад. маблағи ҷаримае ки муҳоҷирон барои нақси қонун пардохт карданд таи 9 моҳи соли равон беш аз 16 миллион рублиро ташкил медиҳад, хабар додааст дафтари матбуотии раёсати умури дохилии ин вилоят. манбаъ таъкид намудааст, ки таи 9 моҳи соли равон тариқи гузаргоҳҳои вилояти Омск беш аз 250 000 шаҳрванди хориҷӣ убур карданд. ҳудуди 30 000 нафар ба далели пандемияи коронавирус наметавонанд аз қаламрави вилояти Омск хориҷ шаванд. мақомоти пулис гуфтанд, теъдоди хоҳишмандони иқомати доимӣ дар минтақа 24% афзоиш ёфта ҳудуди 4500 нафарро ташкил медиҳанд. мақомоти корҳои дохилӣ таъкид намуданд, ки қонунан дар қаламрави ин вилоят беш аз 15 000 нафар фаъолият доранд. кормандони пулис беш аз 100 шаҳрванди хориҷиро дар сохтмони маҷмӯи Анбор дар Истра боздошт карданд. дар ин бора шабакаи телевизионии 360 бо истинод ба васоити ахбори оммаи вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия хабар додааст. раёсат қайд кард, ки бархе аз муҳоҷирон дар Русия ғайриқонунӣ ба сар мебаранд ва бархе бо патент барои кор мушкилот доштанд. ҳангоми санҷиш муҳоҷирон натавонистанд ҳуҷҷатҳои заруриро ба кормандони ҳифзи ҳуқуқ пешниҳод кунанд. гуфта мешавад, ин тафтиш ғайринақшавӣ буд ва аз он на корфармоён ва на коргарон дарак доштанд. зимнан аксар муҳоҷироне, ки аз рӯи ҳуҷҷатгузорӣ мушкилӣ доштанд, хостанд рӯ ба гурез ниҳанд, аммо кормандони ҳифзи ҳуқуқ нагузоштанд, ки онҳо паноҳ баранд. манбаъ меафзояд, ки ҳар як муҳоҷире, ки ба нақси қонун даст ба даст ҷаримабандӣ шуд.
собиқ президенти ҷумҳурии Гурҷистон Михаил Саакашвили ки 17 рӯз боз дар маҳбас гуруснанишинӣ дорад, ҷисман заиф шудааст. Саакашвили ҷисман заиф шудааст, аммо ниёз ба бистарӣ кардани ӯ дар беморхона зарурат нест, изҳор доштааст табиби шахси ӯ Николос Кипшидзе. тавсия медиҳам ки пеш аз рӯзи сешанбе консилиум баргузор шавад, то табибон иқдоми минбаъдаро баррасӣ намоянд, зарурати интиқолаш ба беморхона, додани минералҳо ва ғайраро ҳал намоянд. ӯ заиф шудааст, рангу рӯяш канда аст ва ҳаракат кардан барояш мушкил мебошад. зарурати бистарисозӣ дар ҳамин лаҳзаҳо нест, аммо боз мебинем ки чӣ мешавад, навиштааст РИА Новости аз қавли Кипшидзе. табиб таъкид намудааст ки рӯҳан Саакашвили қавӣ буда гуруснанишиниро қатъ карданӣ нест. маврид ба зикр аст ки аз 1 октябр сарвазири Гурҷистон Иракли Гарибашвили иттилоъ дод ки Саакашвили дар ватан боздошт шуд. раиси ҳизби ҳокими Орзуи Гурҷӣ Грузинская мечта Иракли Кобехидзе изҳор дошт ки Саакашвили нияти анҷоми табаддулоти давлатӣ дар кишварро дошт. худи собиқ президенти ҷумҳурии Гурҷистон эълон карда буд ки то интихобот ба мақомоти маҳаллии худидора ки 2 октябр баргузор шуд ба ватан бармегардад. санаи 2 октябр сокинони 64 шаҳру навоҳии Гурҷистон раисону вакилонашонро интихоб карданд. алайҳи Саакашвили якчанд парвандаи ҷиноӣ дар Гурҷистон боз шуда, қаблан дар ғайбаш ӯро дар робита ба қатли бонкдор Сандро Григориани, латукӯби Валери Гилашвили мутаносибан ба 3 ва 6 соли зиндон маҳкум карда буданд. инчунин Саакашвили аз ҷумлаи муттаҳамон дар доираи парвандаҳои парокандасозии ҳамоиши мухолифин дар санаи 7 ноябри соли 2007 бетартибиҳо дар телевизиони Имеди ва исрофи буҷаи давлатӣ мебошад ки феълан баррасии онҳо аз ҷониби додрасҳо идома дорад. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. То барномаи дигар танзияту хонобод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.